ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахтеҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад бо 13 мошинои дигар нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, ҳамаи намуди мошиное ки шумо мехостед дар ҳамин ҷамъ ҳастанд ки мошино аз 6000 сомонӣ реална сар мешаванд ки мошинои 100%, яъне ки састияни беҳтаринанд. ҳо видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментария нависем ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар аквари мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагино ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама, барои фурӯш дорем, метавонем ки дар номераи имо WhatsApp рӯй кунем. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшта мемонем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 155 сомонию 50 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори моро дар имо WhatsAppтон подлиса кунед. хеле кори хуб мешид. мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед. марҳамат, рафтем. якум мошини фурӯши имрӯза. якум мошини фурӯшӣ аст дӯстон, Opel Astra F ки дар кузифи хачебек полни мошини молодежини аст ки соли бароишаш 1996 сола ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 6 литр простой аст, коробкаш механика, мошини дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошини ҳуҷҷатош ҳаст дӯстони азиз ки нагуфтиянд чанд қад 4 та балони нав, 4 та дискаҳои престиж, яъне ки мошини молодежини аст ки бе ягон камбудия. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Норак, яъне ки шаҳри Норак фурӯхта мешавад бо нархи 26000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мекунем. мега соҳибшон ки ба хотире ки сум дар акуришда ба ҳам хотири мошини дастии худшона фурӯш намонда ки мошини дастишона ки фурӯш намонда, салонаш тоза. хоб рақамошон дар поёни видео аст. кадомтон агар харидори аниқ бошед бо муомила арзон мекунад, метавонед ки занг зада бештар маълумоташ аз худашон гиред. дар ҳамин рақамошонам имо пайваст доранд. марҳамат. мегзарем ба дими мошини фурӯшӣ. дими мошини фурӯшӣ аст дӯстон, Opel Astra F ки дар кузифи седан аст ки соли бароишаш 1995 сола ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 6 литр, коробкаш механика, мошини дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 та балониш нав аст, 4 та дискаҳои рамашка, хадавой ҳуҷҷат ҳам дорад дӯстон, ки нагуфтиянд чанқа, салон тоза, яъне ки свети равни хуча ки мошини дастӣ шуда ки мефурӯша. мега мошин қариб дасти як одам нагаштага мошин 100%. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун, яъне ки ноҳияи Бустон, яъне ки қумсангири пешина мешавад. хоб нархаш 30000 сомония ки боз муомила ва савдо ҳам мекунем. мега ай 30000 сомон фақат одамони харидор дар кора. рақамҳои тоҷикистоншон аст ки будаи рақамҳои димгинаш имо WhatsApp доранд ки метавонен занг зада дигар маълумоти пурраша гирен. марҳамат дӯстон, занг занед муомила мекунам. мошини навбатии мо дӯстон аст Mercedes-Benz C-класс ки сечка, соли бароишаш 1995 сола ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад ки объем моториш 8 литри простой, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 та балони миёна, 4 та диска, камера, яъне ки задни камера, монитор, ҳамин хел чиз дорад ки мошин молодежина срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ ки боз камтар дигар муомила ва савдо ҳам мекунем. мега вариантҳои алиша маста мега мебинем. фақат одамоне ки мехаранд ё ки алиш мекунанд беҳуда занг назананд. мега хоҳиш кард ага ака мисол одами коргарам мисол беҳад бояд занг назанен. кадомтон агар мехаранд ё ки ягон вариант доред метавонед мисол занг зада бештар маълумоташ аз худашон гиред. марҳамат. мошини навбатии мо дӯстон аст ВАЗ-2109 молодежини аст ки соли бароишаш 2001 сола ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 6 литр, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. свети равнои серебристи, 4 та балони миёна, 4 та диска, мошин дар ҳолати кори қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Восе фурӯхта мешавад бо нархи 6000 сомонӣ ки кадоми харидори аниқай дар пеши капот нигар чақчақ мекунем. беҳуда хафа нашавем гуфта бардорон, яъне ки ба телефон савдо намешавад. беҳуда занг назанем, фақат одамони харидор дар пеши капот савдо мекунем. рақамошон аст ки кадомтон агар суми тайёр дорем бештар маълумоташ аз ин рақамошон занг зада гирем. дӯстони азиз, шумо агар ҳамин хел мошини фурӯш дошта бошед ё ки хона, замин, квартира, дар номераи имо WhatsApp мо рӯй кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. мошини навбати дӯстони азиз як дигар Mercedes-Benz C-класс аст ки сечка, объемни соли бароишаш 1994 сола ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 2 литр, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 та балони пачка люк дорад, чашкаш варид задагӣ надорад, аккумулятори нав,
хоб 4 та диска, яъне ки мошин бе ягон камбудия мега вариантҳои алишиша мебинем, мега яъне ки фақат вариантҳои алишиша мебинем, дига маълумот нест. дӯстони азиз ки айни ҳол қарода дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 33 000 сомоне, ки нашуд арзон, ягон чӣ гуфтагӣ неста, фақат вариантҳои алишиша мебинем, мега метавонед пешниҳод кунед. خب رقمشون در پایین ویدیو هست که دوستان عزیز میتونید بیشتر معلومات رو با فکر نرخ اخیرون شد نشد ارزان شوی یگان چی گفتگی نیست. خیلی بو معلومات خودتون گیرین مرام. ماشین نوبتی هست دوستان دایو لاستی هست که چخل شما خوش میکردن سالی برای شش 2009 سالی که سوزش بنزین خیلی ماشین عموما گاز دیگه نیست. ابیو موتورش که 6 لیتر پراستوی کاروکاش اتومات ماشین در حالت خوبه بهترین قرار دارد. ماشین کانسنه دارد، کار میکنه 4 تا بالای نو، 4 تا دیسکا، خداوی همش 100% که دیگه معلومات پورا با تلفن. این حال قرار دارد در شهر باختر فروخته میشد به نرخ 33 000 سومونی که باز معامله و سودا هم میکنه. میگه در نزدیک کاپوت یعنی که وارد علیشا است، فقط آدمانی خریدار باشن یگم گرم معامله میکنه. میگه فقط در نزدیک کاپوت با تلفن سودا نمیشد، بیهوده زنگ نزنه. میگه صاحبشون فقط آدمانی نزدیکش خریدار. خب رقمشون هست که میتونید بیشتر معلوماتش از خودشون گیرین مرحمت. ماشین فروشی نوبتی ما دوستان هست مرسدس بنز سه کلاسیکی یک دیگه سچکای ابیوم سالی برای 6997 سالی که سوزش دیزل ابیوم موتور 2 لیتر کاروکاش اتومات. ماشین در حالت خوبی بهترین قرار دارد. ماشین 4 تا بالون نو، 4 تا دیسکا، کانسنر، سربریست سویت، خب автопилот гуфтагӣ аст, абагиреф сидения, ҳуҷҷатош 1 сола, ҳамаш 100%. мега мошин бе ягон камбудӣ ҳама чизи дар корира дорад. айни ҳол қарорда дар шаҳри хуҷанд фурӯхта мешавад бо нархи 55 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем. мега дар наздик капот вариантҳои алишия ҳастае ки мебинем. мега вариантотона пешниҳод кунед дӯстони азиз. рақамашон дар поини видео بیشتر معلومات از خودشون گیرین. مرحمت زنگ زنین. شما اگر هم خیلی ماشین فروش داشته باشین که خانه، زمین، کوارتر برای رکلام کردن، در نمره ایمو واسط رو کنیم و در ویدیو آینده رکلام میمونیم. ماشینی نوبتی هست دوستان اوپل زافیر هست که چه خیلی شما خواهش میکردن سالی برای روش 2001 سالی که سوزشوریش بنزین گاز را کار میکنه. ابیو موتورش یک 6 لیتر میگه صاحبشون کاروکاش مکانیکه. ماشین در حالت خوبی تکنیک قرار دارد. ماشین 4 تا بالونی 60%، 4 تا دیسکا، سالن تازه، خداوی دیگه معلوماتای پورا با تلفن. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 35 000 сомонӣ ки боз камтардига муомила ва савдо мекунем. кадоме ки харидори аниқа яъне ки сум дошта бошад бештар маълумота ба телефон мега соҳибшон худшон метиҳанд. хоб марҳамат занг занед дига маълумотои бештар аз худашон гирем. дӯстони азиз мошад навора давом медиҳем. ماشین نوبتی ما دوستان هست که اوپل وکتور است که سالی برای 6990 سالی که سوزشورش بنزین گاز را کار میکند. ابیو موتورش 6 لیتر کاروکاش مکانیکه. ماشین در حالت خوبی تکنیک قرار دارد. صاحبش میگه که ماشین یگانش پوشیدگی نداره، یعنی که چشم‌کش یگان وارد پوشیدگی یگان چی نداره که چشم‌کش 100% که ماشین در حالت خوبی تکنیک قرار دارد که 4 تا بالانی 50% دارد. 4 تا دیسکای رامشکا. این حال قرار دارد در شهر استراوشان فروخته میشد با نرخ 12 000 سومونی که باز معامله و سودا هم میکنه. میگه وارینت الیش هم دارد که فقط نکس کات، یعنی که با نکس میگه الیش میکنیم. رقمشون در پایین ویدیو هست که میتونید زنگ زدن بیشتر معلومات از خودشون گیرین. مرحمت. ماشین نوبتی هست دوستان اوپل استرا اف که در کوزیفی کاروان چه خیلی شما خواهش کردن که ساست یعنی ساز شمونیم سالی برای 1997 سالی که سوزشوریش بنزین گاز را کار میکنه. ابیو موتورش یک 6 لیتر کاروکاش مکانیکه. ماشین در حالت خوبی تکنیک قرار دارد. ماشین 4 تا بالون نو، 4 تا دیسکا، چشم‌کش وارد ندارد. کراسکش نو میگه یگان سراپینه یگان چی ندارد که همه جور 100% خداوی همش 100% که ماشین در حالت کاری قرار دارد. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат фурӯхта мешавад бо нархи 27 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мекунем. меги салон тоза. дӯстони азиз хай худтон дар сурат бинед ки мошин чӣ хелае. рақамошон ҳаст ки метавонед занг зад бештар маълумотро аз худашон гиред. марҳамат занг занед.
мошини фурӯши навбати муосаи дӯстон ятадига Mercedes Benz C-Class соли барои шуш 1994 солае ки сӯзи фурӯш бензин газ зурат кор мекунад. Абиё мотораш 1.8 литр коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошина 4 та балонаш 80% аст ки 4 та диска, салон тоза, мошин дар ҳолати техникӣ қарор дорад ки яъне ки мошин молодёжника дагар састяниш соза радной краска ки бе ягон камбуд ягон пӯшидагӣ надорад. беҳтар маълумотро бо аз худашон мегирен. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд фурӯхта мешавад бо нархи 30,000 сомонӣ ки боз арзон мекунем, яъне ки ай 30,000 бо арзон мекунам поёнтар. хоб рақамошон дар поёни видео аст ки метавонед дигар маълумотои пурраша гиред ва вариантҳои алиши ҳам дорад. фақат мисол одамое ки мехаранд ки алиш фақат ҳамхи вариантҳо ҳаст метавонед ки нагуфтиянд бо чи хай рақамошон аст бештар маълумотша гиред марама. мошини навбати мо дӯстон аст як дига аст Opel Vectra аст ки чӣ хеле шумо хоҳиш кардед ки састенёи созша монем. соли барои шуш 1994 солае ки сӯзи шӯриш бензин газ зурат кор мекунад. Абиё моторош 1.6 литр коробкаш механикае мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега соҳибшон яке састянаш беҳтарин аст. чӣ хеле дисен ихтимол мардон 4 та балони нав, 4 калпак, салон тоза, мошин дар ҳолати корӣ қарор дорад. нашуд ҳуҷҷат чизо ягон маълумот нест аз худашон мепурсен. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи кони будон фурӯхта мешавад бо нархи 21500 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем мега. рақамошо дар поёни видео аст ки метавонед занг зада бештар маълумотро аз худашон гирен. хоҳиш мекунем ки лайкото намонед ва видеонавори моро дар WhatsApp имо то поделиса кунед. чӣ мошине ки дар дар комментари нависед мо албатта пешкаштон мекунем. раҳмат барои дастгиритон бардоро. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. 13 мошини фурӯшӣ аст дӯстон ки Mercedes Benz C-Class ки абиёмия яъне ки элеганса соли барои шуш 1995 солае ки сӯзи фурӯш бензин газ зурат кор мекунад. абиё моторош 1.8 литр коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошини салон тоза свети радной серебриси 4 та балони нав, 4 та диска, хоб 4 далаш электропакет ҳамаш 100% кор мекунад. ҳуҷҷатош то охири ҳамин сол мега ки мошин бе ягон камбудия. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 39500 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем мега дар назди капот. мошин бе таъриф мега мошин яъне ки састянаш беҳтарина ки даруни шаҳр нагаштагиа. хоб рақамошон дар поёни видео аст ки дӯстон метавонед бештар маълумотошо аз худашон гирен. дӯстон азиз занг занед дигар маълумотша гирен. шумо агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира чизе ки барои реклама дорем барои фурӯхтан метавонед ки дар номерои имо ба мо рӯй кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. ин буд ки 13 мошини фурӯш доштем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо. хай дӯстон.